ассалому алайкум. Бо арзи адабу эҳтиром, Абдулло Давлатов, мудири дафтари ёрии фаврии Маркази тиббии Академияи хидмати давлатӣ назди президенти Русия ҳастам. Чанд наворе дар бораи баъзе иштибоҳҳои дар табобат ва ташхиси беморон мехоҳам дар хидмататон гузорам. Ва ду нуқтаи асосиро бояд аввал қайд кунам, ки иштибоҳҳои тиббӣ дар фаъолияти ҳамаи духтурони дунёву дар ҳама давру замонҳо ҷой дошта, ҷой дорад. Чаро? Барои он ки инсон ки як коиноти сағир аст, табиист ки дар ҷисму ҷону рӯҳи инсон ҳамаи илмҳо ғунҷидаанд ва ҳеҷ як инсоне он қадар тавоне надорад ки беиштибоҳ фаъолият кунад дар муолиҷаи табиб он. Ва ин табиист ки ҳар яки мо иштибоҳҳо дорем, вале иштибоҳ аз иштибоҳ дорад. баъзе вақтҳое мешавад ки он иштибоҳҳо метавонанд хеле хатарзо бошанд ва мо дар бораи онҳо бояд ҳарф занем, то ки ҳамон иштибоҳҳоямон камтар бошанд. ва нуқтаи дуюм ин аст ки албатта чунин иштибоҳҳо фақат хоси мо тоҷикон нест. албатта дар ҳамаи дунё, ҳатто дар давлатҳое ки соҳаи тиббашон хеле пешрафта аст, дар аврупо ва амрикову исроилу ғайра, унҷоҳо ҳам даҳҳо ҳазор одам аз иштибоҳҳои тиббӣ ҳар сол ҷон ба ҷабор меспоранд. ин як афсӯс ки ин як амри воқеӣ аст. хуб, биёем сари мақсад. як нафаре ҳуҷҷатҳои тиббиро ирсол кард ки дар он ҷо ба як бемор ки таслаш 38-39 балки то 40 ҳам як чанд бор хиста будааст, антибиотики ципрофлоксацин таъин кардаанд. баъд як ҳафта диданд ки муфид нест, ципрадокс таъин карданд. боз як ҳафта гузаштааст ва ципридол таъин карданд. яъне 3 ҳафта як доруро бо 3 ном истифода кардан. чаро як доруро? барои он ки ципрофлоксацин ро умуман ҳамаи доруҳоро ширкатҳои гуногун бо номҳои ба худашон маъқул ва рангу оро медиҳанд ва истеҳсол мекунанд ва ба харидорон пешкаш мекунанд. хуб, ин тиҷорати онҳост, вале духтурон бояд донанд ки вақте ки доруеро таъин мекунем, ин нозукиҳоро медонанд духтурон, ҷенерик мегӯянд ин доруҳоро, ки таркиби асосияш, яъне номи байналхалқияш ҳамон ципрофлоксацин аст, вале бо номҳои гуногун дар бозор пешниҳод мешавад. масалан, вақте ки дар бисёр кишварҳои дунё, аз ҷумла дар Русия, вақте ки мо як рецепт менависем барои ба дорухона рафта дору харидан ба беморон, мо агар ципридол ёки ципрадокс ёки цифран ёки ягон номи дигари ҳамин доруро нависем, моро метавонанд ки муттаҳам кунанд бо баҳонаи реклама кардани ҳамон доруҳо. ин реклам ҳисоб аст. агар мо номи доруро, номи ширкатгузор, ҳамон номеро гузорем ки ширкат онро ба бозор баровардааст. барои ҳамин мо дар рецептҳо менависем ципрофлоксацин, яъне на ципридолу цифрану дигар, вале ципрофлоксацин, яъне таркиби дору ҳамон аст. инҷо чӣ иштибоҳ шудааст? иштибоҳи аввал он аст ки ҳамун як доруро муддати тӯлонӣ бо 3 ном истифода кардаанд. иштибоҳи дуюм он аст ки агар вақте ки ягон антибиотик таъин мешавад, ҳар антибиотике набошад, муддати 48-72 соат, яъне 2-3 рӯз, агар ки беҳбудӣ дар саломатии инсон дида нашуд, пас антибиотикро иваз мекунанд. як ҳафта мунтазир намешаванд, 2-3 рӯз иваз мекунанд ва иваз мекунанд ба дору, на ҳамон дору бо номи дигар, балки ба антибиотики дигар ва беҳтараш аз гурӯҳи дигар. масалан, агар ципрофлоксацин фторхиналон аз кӯмак накард, пас ӯро бояд ба макролидҳо, цефалоспоринҳо бояд иваз кард, на бо ҳамон доруи бо номи дигар. ва ин иштибоҳи дуюм аст, яъне муддати иваз кардани доруро риоя нашудааст, гурӯҳи ёки тағйири воқеии таъини антибиотик риоя нашудааст. ва як чизи дигар аст ки агар ки дидем ки ин тахмин задем ки ин
беморӣ сабаб беморӣ ягон бактерия аст, бояд ки таҳқиқ кунем, бояд ташхиси дуруст дошта бошем. агар дидем ки муддати тӯлонӣ антибиотик кӯмак намекунад, масалан бигирему ҳамон таҳқиқи лабораторӣ гузаронем. прокалцитанин мегӯянд ки ҳамонро барои фарқ кардан ки ин беморӣ аз вирус аст ё замбурӯғ аст ё ки бактериявӣ аст. агар бактериявӣ бошад, прокалцитанин аст зиёд мешавад. ҳамҷо дар баробари ин сафедаи сереактивӣ ҳам мегиранд, таҳқиқ мекунанд, таҳқиқи умумии хун ҳам мекунанд. хуб ҳастанд имконоти имрӯзаи тиббӣ ки мо дуруст таҳқиқ кунем ва баъд тағйири антибиотик кунем. ва гуфтем ки ципрофлоксацин аз гурӯҳи фиторхиналонҳо аст. фиторхиналонҳо барои тоҷикон ва аслан барои мардҳои тоҷик, барои бисёре аз мардҳои тоҷик хеле хатарнок ҳастанд. чунин доруҳои хатарнок қариб 60 намуд ҳастанд ки онҳоро дар мардҳои тоҷик, умуман дар мардҳои осиё ва африқо ва аз ҷумла тоҷикон ҳам хеле метавонанд ки хатарзо бошанд. агар ҳамаи антибиотикҳо метавонанд калити псевдомембранозӣ диҳанду одамро ба ҳалокат расонанд, дигар узвҳоро халалдор кунанд ва ғайра, вале ҳамин антибиотикҳои гурӯҳи фиторхиналон, нитрофуранҳо, сулфаниламидҳо дар қатори бисёр дигар доруҳо ки қариб то 60 намуд ҳастанд, гуфтам онҳо барои мардҳои тоҷик, барои ҳамаашон албатта барои бисёре аз мардҳои тоҷик метавонанд хатарзо бошанд, метавонанд ба камхунӣ, гемолитикӣ оварда расонанд. чаро? барои он ки дар хуни бисёре аз мардҳои тоҷик, дар хуни бисёре аз мо норасоии глюкоза 6 фосфат дегидрогеназа, онро духтурон дӯст медоранд, гӯянд G6PD, ҳамон норасоӣ дида мешавад. дар бораи ин G6PD як навори алоҳидаи хоҳам кард, чаро ки барои бисёре аз мардҳои тоҷик хеле муҳим аст. вале ин ҳам бояд ба инобат гирифта шавад ки агар антибиотикҳои гурӯҳи фиторхиналон ва ҳамчуноне ки гурӯҳи нитрофуранҳо, сулфаниламидҳо гуфтам, агар ки маҷбур бошем ки тӯлонӣ онҳоро истифода барем, пас мо бояд ҳатман дар хун таҳқиқ кунем ҳамон глюкоза 6 фосфат дегидрогеназаро. албатта ин бояд такондиҳандаи он нашавад ки ҳар касе ки ин ҳарфҳоро шунида даравравад барои худаш маблағи зиёд масраф кунаду санҷам ки дар ман норасогӣ яъне G6PD ҳаст ё не. ин албатта дар ҳолатҳои зарурӣ бояд таҳқиқ шавад. ин ягон чизи фалокатовар нест, вале чунин ҳаст. бо ҳамин имрӯз иктифо мекунем ва насиб бошад дар навори оянда оиди ҳамон глюкоза 6 фосфат дегидрогеназа каме маълумот хоҳам дод. боқӣ худо нигаҳдоратон, саломату осуда бошед.